салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх ТЖ. салом дӯстон, инак иқдоми тӯҳфаҳо фаро расид. шумо метавонед то 28 феврал аз мағозаҳои макон зиёда аз 2500 сомонӣ харидорӣ намуда соҳиби яке аз ин тӯҳфаҳои зерин гардед. суроғаҳои мо бозори кушониён, бозори корвон ва бозори султони кабир. мо шуморо интизорем. суроғаи мо бозори кушониён, блоки дуюм, ошиёнаи 2, мағозаи макон. номери телефон 936 99 20 40. телевизорҳо размери 55 ино ҳамашон 55 дорум, 65, 75, 82, 86. аз размери 32 сар кард то размери 86 дорем. нархошон 1200 сомон сар мешавад телевизоромон. ҳамашон оригинал, ҳамашон ба сифат 2 сол гарантия доранд. ҳамашон палисосомон Samsung ҳастанд, LG ҳастанд. ино ҳамашон мишок хатиянд. нархҳои палисосомон 990 сомон сар мешавад то 2800 сомон. ҳамашон оригинал, бори дубай сборкошон Вьетнам мешаванд. ҳамашон касе агар мишок хати дар кор боша ҳастай, стаканчик дар кор боша ҳастай, ҳама намудаш ҳастай. нархошон 990 сомон сар мешавад то 2800 сомон. палисосо ҳамашон тоза фирмини оригинал ҳамашон. холодильники LG, хоб дарун шагбон нигоҳ кунед. ино ҳамашон бори дубай сборкошон Индонезия мешаванд. сифатошон беҳтарин аст. сифатошон 3 сол кафолат доранд. ино паҳмишон 60 мешавад, баландишон 165 мешавад. нархшон 5900 сомон бо скидка мешавад. ҳамира сафедиш ҳаста, ина 5800 сомон. дохили шаҳрда доставка дорад бо. хоб инаш морозильникиш аз поён аст. морозилник аз поён 3 та кашак дора. нархш 9500 сомон. и паҳмишон 60 мешавад, баландишон 186 мешавад. инора ё системаи нофрост шамол хатияни. нархш 9500 сомон. бо арзон мешавад. инаш 10700 сомон. инаш бигем ки банҷа экран дора, градусора нишон метада иҷа. баъд дурунҷа кашакшам зиёдтара, 2 та кашак дора. вайш 1 та дошт, инаш 2 та дора. холодильникҳо ҳамашон 3 соли кафолат доранд. инҷа дорем холодильники калон. касе агар холодильникҳои калон дар кор боша, паҳми ино 80 мешавад, баландишон 180. нархш 15000 сомон. ина нигоҳ кунед. дарон чек шуди хушрӯи калон айна. морозилникш ай боло.
холодильник поён. Баъд ино дурунҷда кулер дора, ина бочкача дора. Инҷа об заправка мекунӣ, хунук мекунӣ, инҷа кулер метия, инҷа об аз инҷа мегирем. Ҳамин холодильника бо бекулериш иҷода ҳаста 14000 сом. Ин размери ҳамаи ирам. Бо арзон мешавад. Баъд иҷода як намуди дига холодильникҳои новинка дорем. 4 дара. Хоб, дарунш нигоҳ кунем. Ина дарунш нигоҳ. Поён морозилника ва ҷудо кардагиеда отдельно. Боло холодильник. Баъд иҷа бо як чиз дига дорад, дараш бо ҷудо мешава. Ин тараф типа аптечка бигем. Аптечка мешава. Баъд боло шиша, болош дута мезани гирён мешава дуруншда, барои дурунш дидан я свеч гирён мешава мебинӣ. Иншам кулер дора. Нархаш 34000 сомонай, бо арзон мешава. Инаш Samsung. Ҳами холодильника Samsungаш. Инаш бо фарқ мекуна дарунаш, ба хотире ки холодильникаш отдельно як тарафа, як тарафаш морозилник отдельно, аз боло то поёна морозилника. И общий объёмаш 612 литрай дурунаш. Ғунҷоиши 612 литр мешава. Хоб, аз ин тараф дорем бо Samsung холодильник. Сборка холодильникомон, сборкашон Таиланд мешавад. Аз Дубай меояд, Таиланд мешавад сборкашон. Ина дарунша бинем. Морозилник, иҷа холодильник, иҷада бо ам кулериш ҳаста барои об заправка кардан. Иҷа барои хунук мекуна мегирӣ. Паҳми ино 80 мешава, паҳмишон 80, баландишон 1.85 мешава размершон. Хоб, иҷа дорем бо LG. LG паҳмиш 86 мешава, баландиш 1.84. Нархаш 15700 сомонай. Обши бигем ғунҷоиши дуруни ҳамин литр қати ҳисоб мекунад 590 литрай. Дарун шабор бинем. Калона. Хоб, инаш морозилник аз поён. LG. Дурун холодильник 2 такашак дора, морозилник 3 такашак дора. Иш паҳмишон 70 мешава, баландиш 1.85. Нархаш 13800 сомона ина. Бо арзон мешавад. Доставка даруни шаҳрда ҳастай. Стирал машина Samsung 10.5 килога. Нархаш 9500 сомон. Функсияи добавить бельёрам дорад ина. Доставка установка дохили шаҳрда ҳастай, боз нархаш арзон мешавад. Инаш 10.5 килога сушкадор, два в одном, яъни Samsung. Аз 10.5 кило 7 килоша 100% қоқ мекунад, боз функсияи добавить бельё ҳам дорад. Инаш бошад LG 6 килоҳа. Ин бори Дубайян ҳамашон. Нархаш 4550 сомонай, боз арзон мешавад. Инаш 6.5 килога LG, нархаш 4950 сомон, доставка установка дохили шаҳрда, боз арзон мешавад. Инашам 6.5 килоҳа 4900 сомон, ино 50 сомон разница аз якдигараш мекунад ба хотири дараш. Дари инаш бигем сафеда, аз инаш бигем сери цвет. Ба ҳамин хотир нархаш 50 сомон, инаш фарқ мекунад аз инаш. Хоб, инаш 7 килога LG 5500 сомон. Доставка установка қати даруни шаҳрда. Инаш 8 килога LG 6250 сомон. Каси да агар дар кор боша барабанои калон қати. И барабанаш калон 8 килога. Барабан калон. Нархаш 6250 сомон бо арзон мешавад. Инаш 8.5 килога LG. 8.5 килога LG. Нархаш 7300 сомонай. Бо арзон мешавад. 14 та функсия доран ино. Добавить бельё функсия доран. Иншам 8.5 килога, нархаш 6200 сомонай. Инаш бе кришка мешавад болош. Инаш кришка доштак, инаш бе кришка. Ба ҳамин хотир иш нархаш аз инда арзонтар 6200 сомон доставка установкаш. Дохили шаҳрда. Инаш 10.5 килога LG 7200 сомон нархаш. Дохилша бинем. Бо ҳаста иҷа ҳамин хели 10.5 килога 8300 сомон. Инашам ранги ҳава кришка қатия ина. Дараш кришка дора. Нархаш 8300 сомонай. Боз инашам арзон мешавад. Аз ин тараф дорум LG 7 килога. 7 килога сери цвет 5500 сомон. Ҳамира бо ҳастай 5200 сомон ина арзонтар. Дараш сафед, дарашам сафед.
ино ба хотири бигем дарш никел инеш простой ҳарч фарқ мекунанд нархошон ба ҳамин хотир инеша бигем простой мегем дарш обичный 5200 сомон. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қатӣ обуна шавиду я лайк қатӣ дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.